дуруд ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 ҳамагӣ 41 рӯзи дигар боқӣ монд. ин ҳамешагӣ аз навигариҳо ва рӯйдодҳои навини ҷоми ҷаҳон ба шумо мегӯем. дастаи мунтахаби мисли араб ва ливерпули англия аз осеб дидани муҳаммад салоҳ аз пояш дар ташвишанд. ӯ дар бозии лиги бартар дар муқобили Кристал Пэлас ки бо пирӯзӣ Ливерпул бо натиҷаи 3-1 ҳафтаи гузашта анҷом ёфт, дар дақиқаи 59 лад бардошта майдонро тарк кард. гумон меравад ки муҳаммад салоҳ наметавонад дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 ба дастаи миср ҳурмат кунад. роҳбари дастаи миллии мисли араб Иброҳим Ҳасан баъди ташхиси ин осеб хусусияти ҷароҳатро шарҳ дода гуфтааст ки муҳаммад салоҳи 33 сола бо ҷурми кандашавии мушаки пой на камтар аз 4 ҳафта барои барқароршавии вақт сарф хоҳад кард. аз ин хотир федератсияи футболи миср интизор аст ки салоҳ то ҷоми ҷаҳон ифома ёбад ва омода мешавад. набудани салоҳ дар ҳайати дастаи мунтахаби миср душвориҳои зиёдро ба миён хоҳад гузошт. қаблан хабар дода шуда буд ки муҳаммад салоҳ нақша дорад ки дар охири ин мавсим бо интиқоли озод ливерпулро тарк кунад. ӯ дар ин мавсим дар 39 бозӣ 12 гол задааст ва 9 партофти головар анҷом додааст. миср дар марҳилаи гурӯҳӣ бо белгия, ирландияи нав ва эрон рӯбарӯ хоҳад шуд. бозиҳо дар гурӯҳ дар амрико хоҳанд гузашт. дӯстони гиромӣ, ин ҳафтаро ҳафтаи шикастҳо дар ҳайати дастаҳои мунтахаби иштироккунандаи ҷоми ҷаҳон номида мумкин аст. ламин ямал ситораи ҷавони дастаи мунтахаби испания ва клуби футболи барселона низ ҳангоми зарбаи пеналтиро иҷро кардан дар бозии муқобили Селта Виго дар даври 33-уми Ла Лига маҷрӯҳ шуд. тавре Спорт ес хабар медиҳад, барселона аз дастаи миллии испания хоҳиш кардааст ки ламин ямал ҳамлагари чапгаро дар ду бозии аввали ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар ҳайати мунтахаб ба майдон наояд. тибқи иттилои манбаъ, барселона аз саломатии бозигар нигарон аст ва мехоҳад ки ӯ пеш аз бозиҳои оянда пурра шифо ёбад. агар ямал дар бозиҳо бо Кабо-Верде ва Арабистони Саудӣ вориди рақобат нашавад, ин ба ӯ имкон медиҳад ки аз хатари вазнин шудани ҷароҳаташ канораҷӯӣ кунад. нахуст ҳунарнамоии ямал дар ҷоми ҷаҳон метавонад бо ширкаташ дар муқобили мунтахаби Уругвай анҷом дода шавад, аммо қарори ниҳоӣ аз шифо ёфтани ӯ бастагӣ дорад. сармураббии дастаи миллии Испания Луис де ла Пуэнте ҳамлагари барселона ламин ямалро дар рӯйхати пешакии даста барои ҷоми ҷаҳони соли 2026 ки ба фифа пешниҳод карда мешавад ҳатман дохил мекунад. хабар медиҳад Mundo Deportivo. ҳимоятгари мунтахаби Бразилия ва Реали Мадрид Эдер Милитао метавонад дар ҷоми ҷаҳони 2026 ширкат накунад. тибқи иттилои Копе, ҷароҳати ин бозигари 28 сола нисбат ба интизориҳои аввала ҷиддитар аст. ба гуфтаи як манбаъ, Милитао мисли он ки моҳи декабр ҷароҳате гирифта буд, дубора ба он гирифтор шудааст. ин бозигари бразилӣ ба ҷарроҳӣ ниёз дорад. ин ҷароҳат дар даври 33-юми сепати Испания дар муқобили Алавес ки 21 апрел баргузор шуд, рух дод. хабар дода шуд ки Милитао мушакҳо ё худ бисепси рони пои чапашро кандааст. дар аввал интизор мерафт ки ӯ дар вақти боқимондаи мавсим ба майдон бармегардад, аммо эҳтимол дорад ки дар ҷоми ҷаҳон иштирок накунад. ҳимоятгар дар ҳама мусобиқаҳо 38 бозӣ дар ҳайати мунтахаби Бразилия гузаронидааст. ин чаҳорумин ҷароҳати Милитао дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб меравад. ана гапу мана гап. ним ҳимоятгари дастаи Милан ва мунтахаби Хорватия Лука Модрич пас аз ҷароҳат дар бозӣ бо Ювентус дар даври 34-уми серияи Италия ҷарроҳӣ шуд. дастаҳо дар варзишгоҳи Сан-Сирои Милан бозӣ карданд ва он бо натиҷаи мусовии 0-0 ҷамъбаст гардид. Модрич бо сабаби осеби ҷоғ то охири мавсим аз майдон берун хоҳад монд. гуфта мешавад ки бозингар маротибаи дуввум аст ки аз шикастани устухони рухсорааш азият мекашад ва наметавонад дар бозиҳои боқимондаи мавсим дар ҳайати дастаи Милан бозӣ кунад. ба гуфтаи манбаъ, Модрич дар ҷоми ҷаҳони қарибулвуқӯъ иштирок хоҳад кард. дастаи миллии Хорватия ки Модрич капитани он аст, дар гурӯҳ бо Англия, Гана ва Панама бозӣ мекунад.
модрич 40 сола буда 6 унвони ғолиби лиги чемпионҳо, 5 ҷоми ҷаҳонии клубҳо, 4 унвони ла лига, 5 суперҷомҳоро ба даст овардааст. дар соли 2018 ними миёядгар соҳиби ҷоизаи тӯби тиллоиро ки ба беҳтарин бозигари сол аз ҷониби маҷаллаи Франс футбол дода мешуд ба даст овард. дар тӯли фаъолияти худ ӯ инчунин дар дастаҳои англисии Тоттенҳем Ҳотспур ва дастаи хорватии Динамо Загреб бозӣ карда буд. модрич бо дастаи миллии Хорватия 196 бозӣ анҷом дода 28 гол задааст. ӯ дар ҷоми ҷаҳон соҳиби медали нуқтаи соли 2018 ва биринҷии дар соли 2022 низ ба даст овардааст ва рекорди шумораи зиёди бозиҳо ҳам дар дастаи миллӣ ба ӯ мансуб аст. ҷарроҳӣ дар клиникаи Ла Мадонина дар Милан сурат гирифт. Милан ба Лука пеш аз ҷоми ҷаҳон шифои зуд ва оҷил орзу мекунад. гуфта мешавад дар изҳороте ки дар вебсайти расмии ин даста нашр шудааст. дарвозабони клуби футболи Гранада ва тими миллии Алҷазоир Лука Зидан дар бозӣ дар муқобили Алмерия дар даври 37-уми дивизиони дуюми Испания осеби мағзи сар гирифта ҷоға шикаст ва майдонро тарк кард. муддати дақиқи барқароршавии футболбози 27-сола эълон нашудааст. Лука Зидан писари қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо ва мураббии собиқи Реали Мадрид Зинедин Зидан аст. Зидани хурдӣ қаблан шаҳрвандии варзишии худро аз Фаронса ба Алҷазоир иваз карда дар ҳайати дастаи миллии ин кишвари африқоӣ бозӣ карда буд. Лука Зидан дастпарвари клуби футболи Реали Мадрид аст ва дар ҳайати он бозӣ карда дар Реали Кастилия бозиҳои зиёд гузаронидааст. Расинг ва Райо Великано бо Эйбар аз ӯ баҳра бурданд. ба тавре гуфтем, ӯ дар ҳайати Гранада бозӣ мекунад. дар ҳайати мунтахаби ҷавону наврасони Фаронса бозиҳои зиёд гузаронид ва соли 2025 ба ҳайати тими миллии Алҷазоир пайваст ва 6 вохӯрӣ гузаронида 3 тӯб аз дарвозааш гирифтааст. дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дастаи миллии Алҷазоир бо Аргентина, Австрия ва Урдун рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳамлагари тими Челси ва мунтахаби Бразилия Вилиан Эстевао эҳтимоли иштирок дар ҷоми ҷаҳонии ояндаро аз даст дод. ин бозигари 18-сола дар бозӣ бо Манчестер Юнайтед дар даври 33-юми Премер-лиги Англия ҷароҳати вазнин бардошт. ба гуфти The Athletic, муоини тиббӣ тарси бадтариро тасдиқ кард. бозигар аз мушаки рон осеби ҷиддӣ бардоштааст. давраи барқароршавии ин ҷароҳатҳо аз 3 то 6 моҳро дар бар мегирад ки бозгашти ҳамлагарро то оғози ҷоми ҷаҳон қариб ғайриимкон мегардонад. қаблан Эстевао ҷароҳати ба ҳамин монандро 1 моҳ пештар муолиҷа карда буд. мавсими нахустин барои ин футболбози бразилӣ дар Англия хуб гузашт. аз замони аз Палмейрас тобистони соли 2025 бо нархи 29 миллион евро ба даста ҳамроҳ шуданаш, Эстевао дар ҳама мусобиқаҳо 36 бозӣ бо Челси анҷом дода 8 гол задааст ва 4 партофти голӣ низ анҷом додааст. дастаи мунтахаби Эрон омодагиҳои худро барои ҷоми ҷаҳонии соли 2026 идома медиҳад. ин дар ҳоле аст ки футболбозони ин кишвар пайваста дар Туркия машқҳои худро ҳамарӯза анҷом медиҳанд. Фотима Муҳеҷаронӣ, хандгоҳи ҳукумати Эрон, рӯзи чоршанбе дар телевизиони давлатии Эрон гуфт, вазорати варзиш ва корҳои ҷавонон изҳороте нашр кард, ки омодагии пурраи дастаи миллии футболро барои иштирок дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар Амрико мувофиқи дастурҳои вазир тасдиқ мекунад. вазири варзиш Аҳмад Дунёмолӣ қаблан ба даста иҷоза дода буд, ки танҳо дар сурати таъмини амният ширкат кунад ва таъкид кард, ки ҳанӯз қарори ниҳоӣ қабул нашудааст. дар моҳи март изҳороти ошкоро дар бораи хуруҷи ин даста аз ҷоми ҷаҳон содир шуд, аммо баъдан раиси федератсия Меҳди Тоҷ байкотро рад кард ва гуфтушунид бо ФИФА дар бораи ширкати даста эълон гардид. федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ аз рӯи дархосту пешниҳоди мунтахабҳои ширкаткунандаи ҷоми ҷаҳонии соли 2026 розӣ шуд, ки маблағи ҷоиза ва ҳаққи иштирокро барои ҷоми ҷаҳонии соли 2026 барои дастаҳо зиёд кунад. дирӯз дар ҷаласаи шӯрои ин ниҳод дар Ванкувери, Канада, ин масъала роҳи ҳалли худро пайдо кард. тибқи иттилои сомонаи ин созмон, Федератсияи байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол фонди ҷоизавии ҷоми ҷаҳонии соли 2026-ро 15% зиёд карда, онро ба $871 миллион баробар кард.
мувофиқи нақшаи молиявии навшуда ҳар яке аз 48 дастаи иштирокчӣ соҳиби ҳадди ақал $12.5 миллион мегардад ки нисбат ба $10.5 миллион қаблан эълоншуда зиёдтар аст. хароҷоти тамринии дастаҳо аз $1.5 миллион то $2.5 миллион боло рафт ва маблағи интихобӣ аз $9 миллион то $10 миллион афзоиш ёфт. фифа инчунин барои пӯшонидани хароҷоти ҳайатҳо ва афзоиши квотаҳои чиптаҳо барои дастаҳо субсидия ҷудо кардааст ки дар маҷмӯъ беш аз $16 миллион ташкил медиҳад. даромади боқимонда ба федератсияҳо тақсим карда мешавад. нигаронии дастаҳои ҷоми ҷаҳон аз он сар зад ки хароҷоти баланди сафар, амалиётҳо ва андоз, махсусан дар Иёлоти Муттаҳида ки дар он ҷо баъзе бозиҳо баргузор мешаванд, боиси талафоти молиявӣ барои ассотсиатсияҳои футбол хоҳад гардид. ҳатто агар дастаҳои онҳо хуб бозӣ кунанду ба марҳалаҳои баъдии мусобиқа берасанд, ин роҳи ҳалли худро нахоҳад ёфт. дар моҳи декабри соли 2025 федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ фонди рекордии ҷоизаро барои ҷоми ҷаҳон $727 миллион эълон карда буд. навгониҳо дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 хеле зиёд пешниҳод мешаванд ва мо ба онҳо рӯбарӯ хоҳем шуд. طبق اطلاع The Athletic ҳамаи кортҳои зард пас аз марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон ва чорякфинал бекор карда мешаванд то эҳтимолияти аз даст додани бозигарон дар бозиҳои плей-офф кам карда шавад. дар ҷоми ҷаҳонӣ қаблӣ кортҳои зард танҳо пас аз чорякфинал бекор карда мешуданд, аммо бо назардошти васеъ шудани шумораи дастаҳо ба 46 даста аз 32 дастаи қаблӣ фифа қасд дорад қоидаҳоро барои кам кардани шумораи маҳрумият аз бозӣ тағйир диҳад. ин масъала дар ҳамин ҳафтаи ҷорӣ баррасӣ шуд. боз як хабари дигар аз Федератсияи байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол пешкаши шумо мегардад. ин ниҳод нақша дорад ки дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 як қоидаи наверо ҷорӣ кунад ки طبق он бозигароне ки ҳангоми муқовимат бо рақибон даҳонашонро мепӯшанд кортҳои сухт диҳад. хабар медиҳад The Times. ба гуфтаи манбаъ инчунин нақшаҳо барои аз майдон хориҷ кардани бозигароне ки барои эътироз ба қарори доварон майдонро тарк мекунанд вуҷуд дорад. таъкид мешавад ки ин тағйирот танҳо дар ҷоми ҷаҳони дар пеш истода истифода хоҳад шуд. шиносоиро бо варзишгоҳҳои ҷоми ҷаҳон идома медиҳем. тақрибан ҳумоёншоҳи сурӯшо ба мо дар бораи ҳамаи варзишгоҳҳо ҳикоят кардааст, аммо боз ду-се варзишгоҳи дигар боқӣ мондаанд. Стадио BBVA ин на танҳо як варзишгоҳ, балки рамзи қудрати нави футболи Мексика аст. дар шаҳри Гвадалупе дар канори Монтерей ин варзишгоҳ бо номи гиганти оҳанин маъруф аст. номе ки фазо, энергия ва эҳсосоти онро пурра тавсиф мекунад. бо иқтидори зиёда аз 53 000 тамошобин ин варзишгоҳ имрӯз хонаи дастаи Монтерей мебошад, аммо аҳамияти он аз доираи як даста хеле болотар меравад. ин варзишгоҳ бо як ҳадафи равшан сохта шуд: иваз кардани варзишгоҳи бо номи технология ки дар он Монтерей зиёда аз 60 сол бозӣ мекард. пас аз 10 солаҳои таърих лозим буд ки як саҳнаи нав, муосир, пуриқтидор ва барои оянда омода бошад. соли 2015 пас аз сармоягузории тақрибан $200 миллион ин орзу ба воқеият табдил ёфт. инфрасохтори варзишгоҳ бо табиати атроф ҳамоҳанг аст. аз як тараф кӯҳҳо, аз тарафи дигар шаҳр. ин омезиш варзишгоҳро ба як маконе табдил медиҳад ки дар он варзиш ва муҳити зист якҷо мешаванд. таҳияи он аз ҷониби ширкатҳои Populos ва VFO Architectures таҳия шуд ки таҷрибаи ҷаҳонӣ доранд ва инро дар ҳар ҷузъи варзишгоҳ метавон эҳсос кард. ин варзишгоҳ аллакай исбот кардааст ки метавонад чорабиниҳои сатҳи ҷаҳониро қабул кунад, аммо чемпионати ҷаҳон ин сатҳи дигар аст. ин ҷо фишор бештар, эҳсосот шадидтар ва ҳар хато гаронтар мешавад ва маҳз дар чунин шароитҳо варзишгоҳҳо ба қаҳрамон табдил меёбанд. аммо муҳимтарин саҳна ҳанӯз дар пеш аст. соли равон вақте ки ҷоми ҷаҳон 2026 баргузор мешавад, варзишгоҳи BBVA ба яке аз марказҳои асосии мусобиқа табдил меёбад. дар ин ҷо беҳтарин дастаҳои ҷаҳон ба майдон мебароянд ва ҳар бозӣ метавонад ба таърих табдил ёбад. ин варзишгоҳ танҳо барои тамошо нест, он барои эҳсос кардан аст. садо ва фишори мухлисон, энергияе ки аз ҳар гӯша меояд, ҳамааш якҷо
таҷрибаи фаромӯшнашаванда мешавад. BBVA ин танҳо як варзишгоҳ нест, ин саҳнаест, ки дар он гузашта ба оянда мепайвандад. ин ҷое аст, ки соли равон ҷаҳон боз як бори дигар мебинад, ки футбол чӣ гуна метавонад миллатҳоро муттаҳид кунад ва ҳар лаҳзаро ба таърих табдил диҳад. дастаи мунтахаби арабистони саудӣ дар қатори 9 дастаи осиё дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 ҳунарнамоӣ мекунад. саудиҳо ҳангоми қуръакашӣ ба гурӯҳи А шомил шуданд. таври ҳафтаи гузашта хабар додем, сармураббии ин даста Эрве Ренари фаронсавӣ ба истеъфо фиристода шуд. имрӯз мо дар бораи ин даста ба шумо маълумот медиҳем. дастаи мунтахаби арабистони саудӣ яке аз намояндагони пурқуввати қитъаи осиё дар футболи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. ин даста бо лақаби машҳури шоҳинҳои сабз миёни мухлисонашон ёфта шудааст ва дар тӯли солҳои охир ба яке аз дастаҳои устувору рақобатпазир табдил ёфтааст. федератсияи футболи арабистони саудӣ солҳои зиёд аст, ки барои рушди футбол дар кишвар сармоягузории ҷиддӣ анҷом медиҳад. натиҷаи ин сиёсати дуруст пайдо шудани насли нави футболбозони бомаҳорат ва баланд шудани сатҳи рақобатҳо дар дохили кишвар мебошад. лигаи маҳаллӣ низ дар солҳои охир рушд карда ба яке аз лигаҳои ҷолиби минтақа табдил ёфтааст. дар таърихи худ мунтахаби арабистони саудӣ ба дастовардҳои назаррас ҳам ноил гардидааст. онҳо 3 маротиба қаҳрамони ҷоми осиё шуданд ва борҳо дар ин мусобиқа то марҳилаҳои ҳалкунанда роҳ ёфтанд. ин нишон медиҳад, ки шоҳинҳои сабз дар қораи худ ҳамеша миёни дастаҳои пешсаф қарор доранд. дар арсаи ҷаҳонӣ бошад, аввалин иштирокашон дар ҷоми ҷаҳонӣ соли 1994 рост меояд. ҳамин мусобиқа барои онҳо таърихӣ ҳам гардид. даста тавонист аз марҳилаи гурӯҳӣ гузашта ба даври 8 ниҳоӣ роҳ ёбад. ин натиҷа то ба имрӯз беҳтарин дастоварди дастаи мунтахаби арабистони саудӣ ба ҳисоб меравад. дар солҳои баъдӣ саудиҳо чандин маротиба дар ҷоми ҷаҳон иштирок карданд ва таҷрибаи бои байналмилалиро ба даст оварданд. ҳарчанд на ҳамеша муваффақ буданд, вале ҳамеша бо рӯҳияи мубориз ва бозии ҷасурона баромад мекарданд. яке аз лаҳзаҳои фаромӯшнашавандаи таърихии нави даста дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 ба қалб гирифта шуд. дар он мусобиқа мунтахаби арабистони саудӣ бо пирӯзии фоҷиаангези худ бар Аргентина тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат овард, зеро Аргентина баъдан чемпион шуд. ин бозӣ нишон дод, ки даста метавонад бо ҳар рақиб мубориза барад ва ҳатто фаворитҳоро мағлуб созад. имрӯз ҳайати мунтахаби арабистони саудӣ аз омезиши футболбозони ҷавон ва таҷрибадор маъво мегирад. яке аз чеҳраҳои асосии даста ҳамлагари босуръат Салом Ад-Давсарӣ мебошад, ки бо ҳаракатҳои хуб ва техникияш аз дигарон фарқкунанда аст. дар баробари ӯ чандин бозигарони дигар низ ҳастанд, ки дар лигаи дохилӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ таҷрибаи кофӣ бардоштаанд. дӯстони гиромӣ, барномаи навбатии ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо бо ҷамъи ҳамкоронам дар ҳамин ҷо ба поён мерасонам. аз барнома хафон намонед ва аз хабарҳои ҷолибу шавқоварии ҷоми ҷаҳон 2026 баҳравар гардед. хайр то боздид. шоду пирӯз бошед.